додгоҳи Москав 6 шаҳрванди Тоҷикистонро бо ҷурми талоши бомбагузорӣ дар мусофирбари хурдию маршрутка ба муддати тӯлонӣ зиндонӣ кард. Додгоҳи низомии Москав рӯзи 22 феврал ба ин гурӯҳ аз 12 то 18 соли зиндонро раво дид. Онҳо ба талоши ташкили террор, узвият дар гурӯҳи террористӣ ва нигаҳдории маводи тарканда муттаҳам буданд. 4 нафари ин гурӯҳ ба гуноҳи худ иқрор шуд ва 2 нафари дигар гуфтанд, ки гуноҳ надоранд. Ба иддаои муфаттишон соли 2016 айбдоршавандаҳо мехостанд ба як мусофирбар дар минтақаи Либрецияи канораҳои Москав бомба гузоранд. Тафтишгарон ҳамчунин иддао карданд, ки айбдоршавандаҳо ҳаводори гурӯҳи тундравии Давлати Исломӣ буданд ва мехостанд баъди ҳамлаи автобус ба ин гурӯҳ ҳамроҳ шаванд. Мақомот мегӯянд ҳазорҳо зану мард дар солҳои ахир аз Русия ва кишварҳои шӯравии собиқ барои ҳамоиш бо гурӯҳи тундрави Давлати Исломӣ ба Сурияву Ироқ рафтанд. Аммо гурӯҳҳои ҳуқуқи башари Русия мегӯянд, ки муҳоҷирони кории Тоҷикистон ва кишварҳои дигари Осиёи марказӣ дар муқобили муносибати ноодилонаи мақомоти Русия ва дастёбӣ ба ҳимояи қонунӣ аз камтарин ҳуқуқ бархурдор ҳастанд.